салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Инстафейсро аз сомонаи оилатиҷа манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам ман Усмонзода Меҳроншоҳ. Бердизода Сиёвуш яке аз ҳаҷвинигорону ҷавони муваффақи тоҷик аст, ки бо ҳазлҳои худ тавонистааст ба дили ҳамагон роҳ ёбад. чашмои духтарои тоҷик мана шафтолу барин мана ана ина чашм мегӯям, ана ина чашм мегӯям. барои духтарои тоҷик, барои занҳои тоҷик як харсаки баланд. бисёре аз саҳнаҷои ҳаҷвӣ ин ҷавон мушкилоти оилавӣ ва проблемаҳои дигари ҷомеаро дар бар мегирад. Сиёвуш ҳарчанд дар академияи идоракунии давлатӣ таҳсил карда истода бошад, ҳам ҳаҷро тарк накардааст. ин ҳаҷвинигор зимни суҳбат бо сомонаи ҳалватиҷа гуфтааст, ки ҳаҷвинигорӣ дар аввал камоли орзуҳояш буд, вале баъди ба синни ҷавонӣ расидан завқи саҳна гум шуда ба хобби, яъне шуғли дуюмдараҷа табдил ёфт. ин ҳаҷвинигор зимни суҳбат бо сомонаи ҳалватиҷа гуфтааст, ки ҳаҷвинигорӣ дар аввал камоли орзуҳояш буд, вале баъди ба синни ҷавонӣ расидан завқи саҳна гум шуда ба хобби, яъне шуғли дуюмдараҷа табдил ёфт. айни ҳол бошад, ӯро танҳо муҳаббати халқ дар рӯи саҳна боз доштааст. Сиёвуш Бердизода мехоҳад дар оянда ҳамчун корманди давлатӣ фаъолият намуда ҳаҷ ва ҳаҷвинигоронро дастгирӣ намояд. Сарбачае, ки дар шаҳри Роғун саҳначаи ҳаҷвӣ гузошт, ҳамаи дастаҳои ҳаҷвинигории ҷумҳурӣ омада аз ҳамон кӯдак ёд гиранд, гуфта буд раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар мавриди Бердизода Сиёвуш, ки дар фестивали озмуни ҷумҳуриявӣ Лабханди зиндагӣ 2011 ширкат варзида буд. Сиёвуш Бердиев инчунин зимни суҳбат шикоятомез гуфтааст, ки ман ба як чиз ҳайронам, ки барои чӣ моро ба ҳамоишҳои майдонӣ, театркунонии сатҳи ҷумҳуриявӣ ё консерту чорабиниҳои пойтахт даъват намекунанд, ё барои иштирок дар ин гуна чорабиниҳо ягон қоидаҳои хос мавҷуданд, ки ман бехабарам. Шояд маро хуб қабул карда натавонистанд, ростӣ намедонам. умед мебандем, ки дар оянда ин гуна ҷавонҳои ҳунарманд дастгирӣ ёфта ба консерту чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ даъват мегарданд. тез омада журналистон ҳама микрофонро додааст. намояндаи тоҷикистон, шумо сири ҳамина гап занед, сири ҳамина гап занед, чӣ хел шуда ки шумо гӯш операция кардед, чӣ маълум нест, ба ин як сония ба чӣ кор кардед ва айҷош намеҷумад. тоҷик дар гавдон хат накарам. ҷаҳонгир Зарипов яке аз сарояндагони ҷавони хушовози кишвар аст, ки тавонистааст бо сурудҳои дилнишини худ ба дили ҳамагон роҳ ёбад. чанд рӯз қабл ин сарояндаи ҷавон бо ҳамроҳи падараш Хурсандмурод Зарипов таронаи нави худро бо номи Нури Худо дар ютуб-канали худ пешкаши мухлисон ва мухлисони падараш гардонид. дар хароботи муғон нури худо мебинам дилбар малма фурӯш эй маликул ҳоҷ ки ту. ин тарона дар 3 шабонарӯз қариб 15 000 нафар тамошо карданд. ҷаҳонгир Зарипов оиди ин клип дар саҳифаи инстаграми худ навиштааст: инсон дар ҳама ҳолат ҳеҷ гоҳ набояд ноумед шуд ва ҳамеша такя бар худо кард. ин суруд ҳаёти ҳар яки мову шумост, ки аз аввал то ба охир гуфта шудааст. зиндагиро дӯст доред, барои ҳар як лаҳзаи зиндагӣ фақат шукргузорӣ бояд кард. дар ҳақиқат ин тарона хеле дар сатҳи олӣ сароида шудааст ва инсонро водор месозад, ки ба қадри ҳар як лаҳзаи зиндагӣ бирасад ва онро дӯст дорад. хонаи нав мекобед. тамоми хонаҳои навсохт дар як сомона. ба бино тиҷӣ ворид шавед. зуд, осон, қулай. бемиёнарав. ба таври насия. ёфтани хона бо бино.тиҷӣ осон аст. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ, ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилатиҷа интизор бошед.